Ай, мор, апа, апа, мор, мор. Рости гап, ин курта аз они раҳматии модарам буд. Баъди рафтани, мисол, калонҳо, мин ҳанаи маълумоту чӣ рӯзо болои сарат мебиёд. Ҳеч хе зебоан, инро бинед. И шуморо ношинос дидан чи? Не, ино шуморо дидан, ношинос, тарсидан. Чи хеле қурто шуда ки ниш ана нёк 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 нёк, чи хе майда мекунам, апа, роҳат. Ам меган, касе шуша нағз бина, апа, шур мекунам хута. Ҳам хеле будай, ҳам набошад, кира нағз бинӣ? Яъне шумо нияти оиладор шуда надоред, мехоҳед оиладор шудан? Ошиқ ба чарои мол ба камар баста кадӣ. Има ошиқ нестим охи, Наврӯз. Ҳамин қадар ҳурмату эҳтиром мегум ко, пул як чизе будае, ки ҳамин дастто дар пеши бар будай. Ана, овоза би, овоза би, овоза би. Меган, Наврӯз, хуш омадӣ. Аз ҳама зиёдтар барои чӣ ё барои кӣ гиря кардӣ? Барои модару барои фарзанди падарам. Сар мекунем. Марҳамат. Шумо худтон намехӯред? Аввал шумо хӯред. Аввал шумо, яке ягон чи. Агар зинда монем. Наврӯз ба кун гишная ха хираӣ. Зинда бош. Ман дар симои худам симои модарма мебинам. Ҳар рӯз худ ман нигоҳ мекунам, мегӯм, аллакай румолбандиёша мебандам, мегӯм, чӣ ма да очаам монанд шудам.